ҳукумати Тоҷикистон барои амалисозии лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ дар 3 соли наздик қариб $930 миллион қарзҳои хориҷиро аз худ карданист. дар доираи барномаи қарзҳои берунии хориҷӣ соли 2020 аз худ кардани $228 миллион 140 ҳазор, соли 2021 $336 миллион 480 ҳазор ва соли 2022 $365 миллион 310 ҳазор маблағҳо ба нақша гирифта шудааст. мувофиқи барнома соли равон аз худ кардани қарзҳо дар ҳаҷми $189 миллион 800 ҳазор пешбинӣ шудааст. айни замон барнома аз 60 лоиҳаи қарзии амалкунанда ва 31 созишномаи қарзӣ иборат аст, ки дар марҳилаи лоиҳасозӣ қарор доранд. маблағи умумии қарзҳои аз худшуда тибқи ин барнома то 1 январи соли равон $1 миллион 180 ҳазор ташкил медиҳад. қобили зикр аст, ки қарзгир дар ин ҳолатҳо ҳукумат буда, лекин баргардонидани қарз ба дӯши субъектҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ вогузор мегардад. ёдрас мекунем, ки ба санаи 1 июли соли 2019 ҳаҷми умумии қарзи хориҷии Тоҷикистон $2 миллиард 894 миллион 560 ҳазор ташкил медиҳад, ки наздик ба 36% маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар баробар аст.